ассалому алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Маҷидия Мустафо ва имрӯз якчанд масъалаҳои маркази миллии тестиро дида мебароем. Дар масъалаи якум муодилаи ҳаракат дода шудааст ва мо бояд координатаи аввалаи ин дучархаро ёбем. Муодила чунин аст. Инро мо бо муодилаи ҳаракати ростхаттаи мунтазам муқоиса мекунем. Ин муодилаи ҳаракати ростхаттаи мунтазам мебошад. Акнун мебинем, ки дар ҷои x0 150 омадааст. Пас x0 баробари 150 метр. Баробари 150 метр. Дар масъалаи дуюм низ муодила омадааст ва мо бояд координатаи ибтидоии онро ёбем. x баробари 100 ҷамъи 15 т. Инро мо боз аз муодилаи ҳаракати ростхаттаи мунтазам кор мекунем. Баробари x0 ҷамъи т. Дар ин ҷо x0 ба 100 баробар аст. x0 баробари 100 метр. Мегузарем ба масъалаи сеюм. Дар масъалаи сеюм ин аст, ки тайёра масофаи s баробари 3600 километрро дар чанд соат тай мекунад. Ба расм нигаред. Дар расм v суръат ба 720 километр тақсими соат баробар аст. Инҷо s баробари 3600 километр, s баробари 3600 километр v баробари 720 километр тақсими соат 20 километр тақсими 3 соат. Дар ин ҷо t баробари номаълум. ҳал. Аввал мо формулаи суръатро менависем. t баробари v баробари s тақсими t. Дар ин ҷо t ва v ҷуалиш мекунанд. t баробари s тақсими v баробари 3600 километр тақсими 720 километр. 20 километр тақсими соат. ҷавоби мо 5 соат.